намояндаи ҷабҳаи муқоимат назарашро оид ба миёнаҷигарии тоҷикистону покистон ва роҳандозии музокирот миёни толибон ва тоҷикистон дар душанбе изҳор дошт. Али Майсам Назарӣ, сардори бахши равобити хориҷии ҷабҳаи муқоимати миллии Афғонистон, дар суҳбат бо телевизиони BBC гуфт: мо ҳаргиз мухолифи сулҳ нестем, аммо сулҳ дар худ як таърифи мушаххасе дорад. ӯ гуфт: барои ин ки мо гуфтугӯро бо як душман оғоз кунем, мо онҳоро гурӯҳи террористии табаҳкор мешиносем. дар ҳоли ҳозир на танҳо ҷабҳаи муқоимат, балки мардум низ ҳеҷ эътимоди ба ин гурӯҳ надорад ва барои оғози гуфтугӯҳои ҷиддӣ чӣ дар дохил ва чӣ дар хориҷи кишвар ниёз аст ки як эътимодсозӣ сурат бигирад, гуфт Али Майсам Назарӣ. Номурда гуфт: ниёз аст ки ин гурӯҳи мутаҷовиз аз манотиқе ки марбуташ намешавад бо он давлати кӯмакрасонҳояш ақибнишинӣ кунад ва даст аз таҷовузу ҳамла баркашад. Сардори бахши равобити хориҷии ҷабҳаи муқоимат гуфт: то он даме ки мо дар ин шаҳрҳо мутаҷовиз дошта бошем, ҳеҷ гоҳ музокира ва гуфтугӯ барои мо матраҳ нест. ба гуфтугӯи Али Майсам Назарӣ, аксарияти Паншер дар ихтиёри ҷабҳаи муқоимат аст. чизе ки ҳоло душман дар даст дорад, ин дараи умумӣ аст, аммо нуқоти асосӣ ва стратегӣ дар ихтиёри ҷабҳаи муқоимати миллист, гуфт номбурда. ӯ гуфт: раҳбари ҷабҳаи муқоимати миллӣ Аҳмад Масуд дар дохили кишвар дар як ҷойи амн аст. Амрулло Солеҳ низ дар кишвар аст.